Дайвон Экси бачо, солаш 95 сол. Ваз 21-14 бачо. Солаш 97 Прибалтика хеле. Опел седан бачо, солаш 95 сол. Танген бачо, солаш 2007. GVC бачо, солаш 2007. Опел Караван простой, солаш 95 сол. Ваз 21-99. Дайвон Экси бачо, солаш 96 сол. Дайвон Экси бачо, солаш 95 сол. Мотор 1.5 инжектор. 4 та бала нормальный, колпак задаги. Салонаш. Потолокаш. 14 электропакетай. Пробегаш 239,000, кондиционер дора, коробкаш механика, магнитола. Моторш бачо. Документош чанд қайдга ака? Документ надора? Чанд сумаш гуфтем? 14,000 бо савдо мешавад. Я номер телефон мети ака? 981 02 07 05. Ина бачо. Занг мизанем, хати ака бо савдо. Ваз 21-14 бачо. Солаш 97 Прибалтика хеле тонировка кардаги, 4 та диска задаги. Болнаш нормальный диска задаги. 0 каги ака? 0.14 кадаги. Дарунаш чехол кашидаги. Майли майли. Потолокаш. Ҷошам мебирем мегирем. Пеш электропакетай. На дарунаш. На коробкаш механикай. Люк дора бачо. Потолокаш сиёҳ кардага, чехол кашидаги. Моторш чанд дафтен ака? 1.5 инжектор. Документош чанд қайга? Документош тонировка дора, ҳам 11 моҳ тонировка дора. 11 моҳ тонировка дора. Чанд сум шуден ака? 14,000 бо савдо мешавад. Я номер телефон мети? 918 45 44 36. Ина бачо, занг мизанем, хати ака бо савдо кунем, савдо мешавад. Мошин поли 0.14 кадаги. Опел седан бачо, солаш 95 сол. Моторш 1.6 простой. Балонош нормальный состояние, колпак задаги. Дарунаш чехол кашидаги. Мошин шуштаги нестай, не ки мошин свежий метава бачо. 476,000 пробег дора, магнитола, коробкаш механик, люк дора бачо. Газ бензин ака? Тамошо кар каналнора. Газ бензин. Ҳуҷҷатош то охири сол. Чанд сум гуфтен ака? Чанд сум гуфтен? Бо савдо мешавад? Я номери телефон мети ака? 988 44 32 41. На бачо. Занг мизанем, хати ака бо савдо кунем. Савдо мешавад, арзон бошад. Танген бачо, солаш 2007. Танген люкс. 4 та балонаш пачка ҳай, колпак задаги. Поликаш, сиреникаш, нақафош, потолокаш. Биём инҷа шастем. Магнитола дора, коробкаш механика, чехол кашидаги. Моторш як як ая ака? Моторш як як. Аккумуляторш на. Газ бензин ай? Документош чанд қайд дига ака? Як сола документ дора. Ноз. Мошин навай бародаро. Чанд сум гуфтем ака? Бо савдо мешавам? Я номери телефон мети ака? 987 47 04 51. На бачо. Занг мезанем, қати ака бо савдо кунед. Мошин навай. Задагӣ падагӣ надорам. GVC бачо. Солаш 2007 на боркаш, мошини боркаш. Задний вид. Вагонаш нормальный состояние. Дарунаш пробег шайда намешава, кондиционер надора, коробкаш механика, магнитола, дарунаш седона. Я ака дизел ая? Моторш дизел. 2007. Моторошон чандан ами ака? Чанд сум гуфтем ака? Бо савдо мешаванд. Документош чанд қай дига ака? 5 сола лицензия, 1 сола ҳуҷҷат. Я номери телефон мети ака? 987 39 39 39 59. Ина бачо. Занг мезанем, мошини боркаш. Бо савдо мешавад. Opel Caravan простой. Солаш 95 сол. Мотор 1.6 простой. Чорта баллон нормальный, талпак задагия. Салонаш хам задаги нест, потолокаш, багажаш. Пробегаш 290 ҳазор, кондиционер надора, коробкаш механик, магнитола, газ, бензин дай, дар пеш электропакет. Люк дора бачо. На моторш 1.6 простой. Документош чанд ака? То охири сола документ. Чанд сум гуфтен ака? 27 ҳазор. Бо савдо мешаванд. Я номери телефоном мета ака? 918 86 01 70. На бачо. Занг мезанем, қати ака бо савдо кунем. Акай Зубайдулло. Ваз 2199 солаш 2004. Мотор ай 0 заге 1.5. Чорта баллон навай, диска дораге, диска исти. Дарунаш чехол кашидаги. Потолокаш. Пробегаш 257 ҳазор. Магнитола, коробкаш механик. Мотор 1.5. Газ бензин ака? Бензини холи. Документош чанд қай дига ака? Документош то феврали дигара. То феврали соли дигара? 2021. То феврали 2021. Чанд сум гуфтен ака? 16 та. Бо савдо мешава? Я номери телефон мети ака? 918 918 90 90 11 90 90 11. Ина бачо. Занг мезанем, қати ака бо савдо кунем. Савдо мешава. Дайво Некси бачо, солиш 96 сол. Моторш 1.6 простой. Рангаш сафед. Чорта балон навай. Дискошам навай. Дарунаш чехол кашидаги. Чордар электропакетай. Пробегаш 262 000, кондиционер дора, коробкаш механик. Телевизор дора, задний камера, потолокаш. Задний камера. Чанд сумаш гуфтен ака? 20 000 бо савдо мешавад. Моторш газ, бензин. Я номери телефон мети ака? 918 69 20 09. На бачо. Занг мезанем, хати ака бо савдо.